дар Русияро пешбинӣ кардааст. Дар ояндаи наздик ҳамин гуна мешавад. Агар ба хизмат даъватон кунанд, бо барои баъзеи дигараш ҳуҷҷати ронандагӣ лозим мебошад, яъне ки категорияи А. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як ахбороти наве ки ба муҳоҷирони тоҷик тааллуқ дорад, ба маълумоти шумо мерасонем. Фаромӯш накунед ки дар ин канал бозии мини рафта сайт тақрибан 100 ё 150 дона билети дигар мондагиаст. Ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. Аксия қати охирон рӯза. Ҳаракат кунем билетотона бигирем. Номерое ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай бо. Сумта мепартой, чек тароюй мекундаи WhatsApp ҷошда билет миёя. Я дона конверти 100 000 рубла, 4 та конверти 50 000 рубла, 10 та конверти 10 000 рубла, 20 та конверти 5 000 рубла, 3 нафаре ки билети бисёр мехара $100 автоматически падаркаш мекунем. ҳаракат ки ҳаматонда муваффақият. Хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Бо диққат бошед. Вазорати корҳои дохилии Русия хостори маҳдудиятҳои нав барои муҳоҷирони тоҷик шуд. яъне ки маҳдудиятҳои нав вазорати корҳои дохилии Русия барои муҳоҷирон хост. пешниҳодҳои нави вазорати корҳои дохилии Русия имконияти ҳуқуқӣ медиҳад ки назорати муҳоҷирон бо истифода аз фановариҳои ҷадид таҳким карда шавад. тавзеъи замини ҳуқуқии истифодаи воситаҳо ва усулҳои муосири назорат аз болои вуруд ва будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар Русияро пешбинӣ кардааст. профили рақамии шаҳрванди хориҷӣ, режими назоратшавандаи будубош дар Русия барои категорияҳои муайяни шаҳрвандони хориҷӣ, пурзур намудани назорат аз болои корфармоён, мизоҷони кор ё хизматрасоние ки қувваи кории хориҷиро ҷалб мекунад аз иқдомати дигари вазорати корҳои дохилии Русия мебошад. Ахиран раиси ҷумҳурии Федератсияи Русия Владимир Путин изҳори назар кард ки дар ҳама соҳаҳои муҳоҷират таҳти назорат нигоҳ дошта шавад. низоми чораҳои пешгирикунанда таҳия ва пешбинӣ гарда шавад. гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия барои ҳар як муҳоҷире ки ворид мешавад ё зиндагонӣ мекунад ё кору фаъолият мекунад, профили рақамии шаҳрвандӣ пешниҳод карда мешавад. ҳар як шаҳрванди хориҷӣ бигем аз инҷа пас ба монанди ID ба худша мегирад. чихеле ки дар Федератсияи Русия аэропорта ҳозир мешидену мигратсиони карта мегирифтен, баъд ура муайян мекарден ки чихелӣ кунен, яъне гости кунен ё учоба кунен ё работа кунен. ҳамирам бигем профили рақамӣ ба монанди ҳамин мебошад. дар аэропортҳо пешниҳоди муҳоҷирон мешавад. ҳозираш даи чиз пешниҳод шидагӣ қабул шидагӣ нест. дар ояндаи наздик ҳамин гуна мешавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, як чизи муҳима дар ҳаминҷа хостум ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам, аз фурсат истифода бубарем. бародарони азиз, агар нафарҳое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешен ва телефонҳои худтона растамошка карданӣ мешен, ё агар бихоҳед фаҳмидан ки телефонҳои шумо растамошка шидагӣ ҳаст ё ин ки не, чунки телефони растамошка накардагира дар Тоҷикистон хомӯш мекунанд, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp-аш бинависонед, проверкаи имейли телефонҳо мекунад. одами боваринок ба дили пир бинависед. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат сар шидай? бале, даъваткунӣ ба хизмат дар ҷумҳурии Тоҷикистон сар шидагие. як каси дигар нависондаи салом. агар фарзанд дошта бошӣ якта, диюмаш дар вақти хизмат биданат шава. ҷавоб метиҳам. бале, дар ҳолате ки мисол ҳамсари шумо ҳомиладор мебошад ва шумо як фарзанд доред, агар ба хизмат даъватон кунанд, вақте ки фарзанди диюм ба хости худованд ки соҳу саломат таваллуд шид, бале, шуморо вайни билет дода аз даъват ба хизмат, мақсад аз хизмат озодтон мекунанд. Саид Про нависондай. салом акаи Сорбон. акаҷон дар бораи мотоцикло гап зан. чӣ ҳуҷҷатҳо дар корай? фаҳмон ака, илтимос. мисол меорам ба шумо скутерое ки айни ҳол ҳастай дастовчико кору фаъолият мекунанд. барои ин намуд мақсад ягона он ҳуҷҷат дар кор нест, аз ҷумла права, ҳуҷҷати ронандагӣ низ дар кор нест. вале боз ҳастай баъзе мотоциклҳое ки аз рӯи қуввашон ва аз рӯи ҳамун спидометре ки муқаррар кардагиянд, аз рӯи чанд рафтану нарафтанша, аз рӯи ҳамун муайян карда бо барои баъзеи дигараш ҳуҷҷати ронандагӣ лозим мебошад, яъне ки категорияи А. Назаров нависондай. мини бозӣ чӣ шида кард? бародарои азиз, мо финал шаҳниқ мекунем ва аллакай бигем билетҳо тамом шидагиаст.
ва мо кӯшиш мекунем ки ҳамихе ҳар ҳафта як дона мини бозӣ бигузаронем. Як каси дигар нависонда барқ мешуд, хуб мешуд. Шукри Худованд ки барқ ҳастай ва аз сабабе ки оби обанборҳо сатҳаш камтар паст шидагӣ буд, аз ҳамин сабаб дар бисёр ҷойҳо лимит ворид карда буданд. Вале як масъули барқи тоҷик қайд намуда буд ки баъди 1 апрел мақсад лимитҳо бардошта мешаванд ва оҳиста оҳиста лимит аз байн меравад. Як кас навишонда ассалому алайкум ака. Як чия пурсум. Дар Тоҷикистон кай амнистия мешавад? Пешакӣ раҳмат. Оиди авфи маҳбусон агар дар назар дошта бошӣ, ин чиз аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ мешавад ва қабул мешавад. Ҳозирашда ҳечи гуфта наметавонем, ягон информатсия нест дар ин мавзӯъ. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромиқадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.